ман Ҷурабеков Тамлихо, сардори шуъбаи пешгоҳии иттилоот ва бойгонии Маркази яхшиносӣ, Агентии обу-ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зистӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Қайд намудан зарур аст, ки тағйирёбии иқлим яке аз омилҳое мебошад, ки ба тамоми самтҳои иқтисодиёт, иҷтимоиёти аҳолӣ бевосита таъсир мерасонад. Маҳз ҳамин тағйирёбии иқлим аст, ки мутахассисон ва сокинон мушоҳида намуданд, ки дар тамоми самтҳои яъне ҳифзи табиат, ҳифзи захираҳои барқароршавандаи табиат, тағйироти бевосита калон мушоҳида мешавад. Яъне бинобар сабаби тағйирёбии иқлим, ки мо маҳз мутахассисони яхшинос ҳастем, дар самти ҳифзи пиряхҳо, яъне дар самти обшавии пиряхҳо таъсири бевосита таъсири худро тағйирёбии иқлим гузошта истодааст. Маҳз таъсири тағйирёбии иқлим аст, ки бевосита ба обшавии пиряхҳо ва ҳаракат кардани онҳо мушоҳида шуда истодааст. Қайд намудан зарур аст, ки яке аз мисолҳои аёни он ин ҳаракати пиряхи деҳдали ноҳияи Тоҷикободиё ин ки ҳавзаи дарёи Сурхоб мебошад, ки дар давоми соли ҷорӣ якчанд маротиба ҳаракат намудааст. Яъне дар моҳи сентябри соли ҷорӣ пиряхи мазкур ба андозаи 4040 метр ва дар моҳи октябр бошад ба андозаи 5100 метр ҳаракат намудааст. طبق مشاهده‌های متخصصان مرکز یخشناسی агентии обу-ҳавошиносӣ ва таҳлили аксҳои моҳоравӣ, пиряхи деҳдал дар моҳи ноябри соли ҷорӣ низ ба андозаи 442 метр ба поён ҳаракат кардааст, ки ин бевосита ба таъсири тағйирёбии иқлим вобаста аст ва ҳаракатҳои он метавонад, ки ба минтақаҳои аҳолинишин бевосита зарари молию иқтисодӣ расонад. яъне ҳангоми банд шудани дарёчаи Сафедобе, ки аз пиряхи мазкур ҷорӣ мешавад, бевосита дами роҳи онро гирифта ба кӯле мубаддал гардад, ки ҳангоми рахна шудани кӯл минтақаҳои поёнӣ пурра зери об ва ё ин ки купрукҳое, ки мошингузар ҳастанд, пурра хароб мегарданд.